салом дӯстон, имрӯз футбол дар топ 5 мусобиқаи пурқуввати аврупоӣ ба охир мерасад. Аллакай Германия мавсимро ҷамъбаст кард. Танҳо Англия мондааст ки ҳанӯз исми дастаи қаҳрамон маълум нест. Дар охирин бозиҳои худ Манчестер Сити бо Вестхэм ва Арсенал бо Эвертон тақдири чемпиониро ҳал мекунанд. Ин бозиҳоро интизор шуда то он вақт ба хабарҳои муҳими футбол таваҷҷӯҳ мекунем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред ва то охир моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем Премер Лигаи Англия охирон бозиҳои худро мегузаронанд ва ҳар даста барои баромадан ба Евроҷомҳо мубориза хоҳанд бурд. Брайтон дар майдони худ МЮ дар кризис бударо пешвоз мегирад. Челси қувваи худро бо Борнмут месанҷад. А Ньюкасл ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар пардохт бо промокоди AMG 0777 ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мавсими футболӣ дар Англия то ҳол анҷом наёфтаву аллакай яке аз дастҳо оиди рафтани мураббиаш эълон кард. ин ҷо гап сари Брайтон меравад ки аз рафтани Роберто де Зерби хабар дод. Даромади гап, де Зерби аз серталабтаринҳо дар бозор буда ба гуфти расонаҳо нисбати ин мураббӣ тимҳои Барселона, Бавария ва МЮ даъвогаранд. Зиёд шудани талабот нисбати ин мутахассиси 44-солаи итолиёвӣ барои он аст ки ӯ дар сафи Брайтон худро зури бад нишон дод. Сар аз моҳи сентябри соли 2022 вақте ба Брайтон омад, мавсимро бо ин даста дар зинаи шашум ҷамъбаст кард. роҳ ёфтан ба Лигаи Аврупо аввалин баромади турнаҳоро дар Евроҷомҳо таъмин намуда, ба шарофати кори Роберто аз Брайтон тобистон як қатор бозингарон харидорӣ шуданд. пирӯзиҳо зидди Челси, Арсенал, МЮ ва мусовиҳо бо Манситиву Ливерпул дар мавсими қаблӣ боз ҳам қурби ин мураббиро бар само бардоштаанд. ин мавсим бошад натиҷаи турнаҳо дар ҷадвал хоксоронае бошанд, вале баъди рафтани як қатор бозингарони калидӣ ҷой гирифтан дар миёнаи ҷадвал ҳам натиҷаи бад нест. хулос ки собиқ сармураббии Шахтёр дар як муддати кӯтоҳи буданаш дар Брайтон аз худ ном баровард ва акнун сар аз мавсими ҷадид метавонад дар тими қавитаре шеф шавад. Даромади гап, ӯ аллакай бо Бавария гуфтушунидҳо дорад ва метавонад мураббии ин тим шавад. ҳарчӣ ки набошад, ин мардак кор дар топ дастаҳоро ба қавле заслужид кард. дигар ӯ он ҷо чӣ кор мекунад ва чӣ хел кор мекунад ба мо умуман ягон дахле надорад. дар мавриди рафтани де Зерби ки гуфтем, атрофи овозҳо оиди рафтани собиқ бозингарони тимаш низ бояд гуфт. гап сари қаҳрамони ҷаҳон аз Аргентина Алексис МакКалистер меравад ки тобистони соли 2025 метавонад ба Реал равад. ин бозингари собиқи Брайтон ва яке аз чеҳраҳои калидӣ дар Ливерпул дорои нархномаи 70 миллион евро мебошад. аз рӯи навиштаҳои Так Спорт, дастаи Фло Перес баъди як сол ӯро хариданист ва агар бозиаш то он вақт беҳтар шавад, ӯро аниқ ба Мадрид мебаранд. худи Алексис МакКалистер бошад ба сафи Ливерпул аз Брайтон тобистони соли 2023 ба ривази 42 миллион евро омада буд. мавсими ҷорӣ ин бозингари 25-сола дар дастаи клуб 32 бор ба майдон омад, 4 гол заду, 5 бори дигар барои голзании ҳамдастагон шароит фароҳам овард. барои Ливерпул ин бозингар бояд ки чун яке аз чеҳраҳои ояндасоз бошад ва агар бозиаш мавсими навин боз пурсамартар шавад, нархҳо дар бозор баландтар мешаванд. овозҳо атрофи рафтан ба Реал ҳам метавонад ба зудӣ ба ҳақиқат табдил ёбанд. аз ҷониби дигар, агар ба шумораи нафарони миёнамайдонии тими шоҳона як диққат кунем, будани МакКалистер он ҷо шарту зарур ҳам нест. хулас ки ин хабар ба ростӣ андак наздик асту бештар дар паҳлӯи овоза буданаш қулайтар аст. рафтани Алекс агар ба Мадрид номаълум ва дар сатҳи овозҳо бошад, Модрич дақиқан нияти рафтан надорад. пештар атрофи рафтани Модричу Кросс аз Реал зиёд менавиштанд, вале акнун бошад мегӯянд ин ду нафар ба як соли дигар метавонанд бо пироҳани шоҳона сайру гашти майдонӣ кунанд. бо он амалҳои фоидаовар ва таҷрибае ки Модрич ба дастаи Анчелоти меорад, албатта буданашон ба як мавсими дигар дар даста ба касе аниқ халал намерасонад. ассистҳои серноки Модрич ва Кроссро дар бозиҳои муҳими Лигаи Чемпионҳо ҳеҷ кас аз ёд намебарорад. Модрич аз зумраи бозингаронест ки як дақиқаи буданаш дар майдон баробар ба давиданҳои яксоатаи кам таҷрибадорҳост. ӯ дар сафи Реал Мадриди аз гирифтани як қатор ҷоизаҳои дастаи топ ба тӯпи тиллоӣ расид. рафтан аз Реал Мадрид барои худи ин харватии 38-сола хеле ҳам мушкил хоҳад буд, вале агар имсол нашуд, аниқ соли дигар ба саргузашти 14-солаи будан дар пойтахти Испания нуқта бояд гузошт.
нишондоди рекордии Байерро Ливеркузен дар чемпионати Олмон бошад воқеан ҳам дастоварди таърихие гардид ки даҳсолаҳои зиёд тимҳои ба мисоли Ман Сити дар орзуи такрори он хоҳад буд. Хаби Алонсо бо дурусозон воқеан ҳам тавонист мавсими қаҳрамониро бе ягон бохт пушти сар кунад. 28 пирӯзиву 6 мусовӣ бо 0 бохт худ қаҳрамонии тиллоӣ барои Байер ба ҳисоб меравад. ин қаҳрамонии ношикасти даста аз Ливеркузен он тими ношикасти Арсеналро дар мавсими 2003-2004 таҳти роҳбарии Арсен Венгер ба ёд меорад. Лондониён низ 20 сол пеш ба чунин мавсими ношикаст расида буданд, вале корномаи олмониҳо куллан дигар аст. ин дастаи Хаби Алонсо агар ду бозии дигарро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунад, пас мавсимро бе ягон бохт анҷом медиҳад. дар ду финали дар пеш истода дар Лигаи Аврупо ва ҷоми Олмон агар Байер зафар ёбад, ин ҳам требли тиллоӣ хоҳад буд. дар бозии охирини Бундеслига бошад, Байер зидди Аусбург пирӯз шуд ва бо ҳамин аз рекорди таърихӣ истиқбол гирифт. ёдатон бошад баъди таъмини унвони қаҳрамонӣ низ дастаи Алонсо наздик ба шикаст буд, вале дар дақиқаҳои 5-ум ва 7-ум иловашуда мудом худро аз бохт наҷот медод. финали ҷоми Олмон зидди Кайзерслаутерн рӯзи 25 май агар барои Байер андаке сабуктар бошад, финали Лигаи Аврупо муқобили Аталанта 2 рӯз пештар албатта ки мушкил хоҳад буд, вале бо чунин сатҳу сифати бозӣ гумон меравад ки Хаби Алонсо ва дастааш дар ду финал ҳам ношикаст боқӣ мемонад. инам як афсонаи нотакроре хоҳад буд ки баъди пирӯзии эҳтимолӣ дар финали Лигаи Аврупо авҷи рекордии он аз дохили Олмон ба Аврупо ва ҷаҳон паҳн мегардад. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.